да телеграм каналҳо ҳастанд ва владелец доранд. Ана ҳамин видео барои ҳамёе ки мисол шумо вақте владелсен ягон одами дигар, ягон менеҷер бигем шумо добавид мекунен, ҳамин видеоро нигоҳ кунен барои чӣ да менеҷер я намуд правора додан дар кор, я намуд правора додан дар кор нестай. ҳамин видеода ман мефаҳмонам ва шумодам зур мешавад ки имина ҳамихе истифода кунед. Ин роҳи беҳтарин шай. Любое хе мехоҳен истифода кунед, но агар ихе кунед тоғритара беҳтара шумодам плюс мешавад. И ба фоидаи ҳам шумо ҳам вай будам. Ассалому алайкум, номи ман Некрузшоҳ. Дар ин видео дар бораи имина ҳамин чизе ки аввал гуфтам дар бораи ҳамин гап мезанам ва нишон медиҳам. Биёин сар мекунем. Барои администратор ё менеҷер мондан телеграм канал медроем, да боло да ҷои ном меҷиқем, поён мебиёем администратори. ҳаминҷа да меҷиқем пайдо мешава ҳаминҷа одамо. Мисол мо мехоҳем ки ягон каси нава добавид кунем, добавид да меҷиқем ва мегирем ягон нафара дуруни подписчико. Мисол инами одамо вибор кардем, ана ка ҷои праваи админо омадем. Ана миҷа главне шумо як чиза аҳамият тен. Изменени профил канала ира букшен, барое ки вай одам канала изменит када натона редактировать дигар чизу, именно канал дуронша настройкоша натона. Диём сообщениё местан, изменени чужих публикацииро мекишен, удалени чужих публикацииро мекишен, фақат публикация сообщениеро мемонен. Дальше мерем управление историями. Изменениёша мекишен, фақат публикация када бутона, барое ки яъне яхел вақти хато мекуна шумо бинен ки ҳама одам хато кард. Дальше пригласительные ссылка сохта бутона, агар бихоен ки ҳо место ссылка. Далее управление трансляциями ишам мекишен. Ишам киштаги меиста анамихе. Сохранить мекуненша. Тамом добавить чида анамихе. Бо як чиз дигашам дар ода нишон метим, нигоҳ кунен. Медроем дуруни ҳамҷои канал, ручка да меҷиқем, поён мебиёем, недавние действия. Мо да иҷа метонем дида ки кадом одам подписаться шид, ки отписаться шид, ки чикор кард, кадом администратор ки ҷода изменение кард, чикор кард, ҳамаша нишон метиҳад. Ана ҳамин хел бикунен.